ассалому алайкум бинандагони азиз, ба таваҷҷӯҳи шумо барномаи иттилоъоти ахбору мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. Дар студия бо шумо Умед Мирализода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати боз ҳам беҳтар намудани фазои сармоягузориву соҳибкорӣ як зумра имтиёзҳоро фароҳам овардааст. То соли 2030 якчанд нишондиҳандаҳои мақсаднок бо такя ба рушди бахши хусусӣ ва соҳибкорӣ муайян гардиданд, ки дар заминаи он маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ боз ҳам афзоиш меёбад. шаҳри бештар дар таҳияи ҳамкоронам. соли 2025 барномаи миёнамуҳлати рушди кишвар барои солҳои 2026-2030 ҳамчун марҳалаи ниҳоии стратегияи миллии рушд барои давраи то соли 2030 қабул гардид. тавре ки дар паёмашон президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурӣ таъкид намуданд, амалисозии саривақтӣ ва сифатноки он имкон медиҳад, ки дар 5 соли оянда ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ 2 баробар афзоиш ёфта, сатҳи камбизоатӣ то 10% кам ва ҳиссаи табақаи миёнаи аҳолӣ то 50% зиёд гардад. дар ин давра рушди иқтисодӣ ҳар сол ба ҳисоби миёна 8.7%, аз ҷумлаи истеҳсоли маҳсулот дар соҳаҳои саноат 20%, кишоварзӣ 8.4% ва ҳаҷми хизматрасониҳои пулакӣ 11.7% афзоиш меёбад. ҳадафҳое ки дар назди стратегияи миллии рушд то соли 2030 гузошта шудааст, супорӣ шуда ки ҳамин сатҳи камбизоатӣ то 10% поён фародар шавад. беш аз 50% аҳолии кишвар ба қишри миёнаҳол ворид гардад. соли 2025 маҷмӯи маҳсулоти дохилии кишвар ба 173 миллиард сомонӣ расида. суръати рушди воқеи он 8.4%-ро ташкил дод. ҳоло дар кишвар дар самти ҷалби сармояи ватаниву хориҷӣ, таъсиси корхонаҳои саноатӣ, сохтмону азнавсозии иншооти энергетикиву нақлиётӣ, истифодаи самараноки заминҳои кишоварзӣ, тавсеяи хизматрасониҳо, густариши ҳамкориҳои минтақавию байналмилалӣ ва татбиқи лоиҳаҳои муҳим тадбирҳои мушаххас амалӣ шуда истодааст. барои пешбурди фаъолияти соҳибкорӣ имрӯз дар ҷумҳурии Тоҷикистон шароитҳои хеле хуб фароҳам оварда шудааст. махсусан ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо дастгирии пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар тамоми фаъолияти соҳибкорӣ, мин ҷумла дар соҳаи сайёҳӣ, дар соҳаи истеҳсолӣ, дар соҳаи тиҷоратӣ ва дигар соҳаҳо шароитҳои хуб фароҳам оварда шудааст, ки то соҳибкорон тавонанд имкониятҳои худро истифода бурда аз захираҳои иқтисодии ҷомеъ истифода баранд. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои дастгирӣ ва рушди соҳибкорӣ, ки сарчашмаи ташкили ҷойҳои нави корӣ, беҳтар намудани шароити иҷтимоии аҳолӣ ва зиёд намудани ҳаҷми маҳсулоти ватанӣ мебошад, як қатор имтиёзҳоро фароҳам овардааст. ташаккули муҳити соҳибкорӣ имкон медиҳад, ки рақобати озоди бозорӣ ба вуҷуд ояд ва суботи воридоти андоз таъмин карда шавад. бо дастгирӣ ва таваҷҷӯҳи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон роҳи автомобилгарди қалъаи Хум ванҷ сарҳади ноҳияи Рӯшон навсозӣ ва шароити хизматрасонӣ бо талаботи замон мутобиқ гардонида мешавад. ҳоло новобаста аз сард будани ҳаво коргарону мутахассисон кӯшиш намуда истоданд, ки корҳои боқимондаро бо сифати баланд ба анҷом расонанд. тафсилот дар гузориши навбатӣ. корҳои сохтумонӣ дар роҳи автомобилгарди қалъаи Хум ванҷ сарҳади ноҳияи Рӯшон бо маром ва мутобиқ ба нақшаи тасдиқ гардида идома дорад. ин шоҳроҳи муҳими ҳаётӣ, ки яке аз масирҳои асосии иртиботӣ дар минтақа ба шумор меравад, дар доираи сиёсати созанда ва дурбинонаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо ҷалби мутахассисони маҳаллӣ ва истифодаи техникаву технологияҳои муосир бунёд ва таҷдид мегардад. маҳз ба туфайли таваҷҷӯҳи доимӣ, сиёсати хиратмандона ва заҳматҳои хастанопазири президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон солҳои охир ба рушди инфрасохтори роҳу нақлиёт дар кишвар аҳамияти аввалиндараҷа дода мешавад.
бо роҳнамоии ин абармарди сиёсат роҳҳои байналмилалӣ ва минтақавӣ ҳамчун омили муҳими рушди иқтисодӣ, таҳкими ваҳдати миллӣ ва бартарафсозии бумбасти коммуникатсионӣ ба марҳилаи сифатан нав ворид гардиданд. айни ҳол дар ду нақби воқеъ дар ин масир корҳои нақдканӣ пурра ба анҷом расида, корҳои насби шабакаҳои коммуникатсионӣ, чароғонкунии муосир, таҷҳизонидани низоми бехатарии ҳаракат ва омодасозии бинои марказии идоракунӣ идома дорад. ин тадбирҳо барои таъмини ҳаракати бе монеаи воситаҳои нақлиёт ва амнияти мусофирон равона шуданд. дар доираи лоиҳа сохтмони 15 пули мошингузар пешбинӣ гардида, то имрӯз дар 12 пул корҳои сохтмонӣ пурра ба анҷом расиданд. дар 3 пули дигар корҳои бунёдӣ бо суръати баланд идома дошта, сохтмончиён кӯшиш доранд роҳро дар муҳлати муқаррар гардида ба истифода супоранд. пулҳо мутобиқ ба меъёрҳои муосири муҳандисӣ сохта шуда, барои хизматрасонӣ дар тамоми фаслҳои сол пешбинӣ шуданд. ҳамзамон дар қитъаҳои мушкили роҳ корҳои ҳамворкунии кӯҳ, буриши санглоқҳо ва мустаҳкамсозии нишебию соҳилҳо анҷом дода мешаванд. қаблан ин минтақаҳо барои ронандагон бахусус ҳангоми ҳаракат ба самти маркази вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, шаҳри Хорух, душвориҳои ҷиддӣ эҷод мекарданд. бо анҷом ёфтани корҳои сохтмонӣ, ҳаракати нақлиёт бехатар, доимӣ ва мӯътадил таъмин мегардад. татбиқи ин лоиҳаи бузурги инфрасохторӣ, ки таҳти сарпарастӣ ва дастгирии пайвастаи роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон амалӣ мегардад, барои беҳтар шудани сатҳи зиндагии сокинон, таҳкими робитаҳои иҷтимоиву иқтисодӣ ва рушди устувори шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон аҳамияти хос дорад. инчунин бо ба истифода додани ин шоҳроҳи байналмилалӣ мавқеи Тоҷикистон ҳамчун кишвари транзитӣ дар минтақа боз ҳам тақвият ёфта, имкониятҳои нави ҳамкорӣ дар самти нақлиёт ва тиҷорат фароҳам меоянд. сохтмончиён ва мутахассисон бо дарки масъулияти баланд ва бо ифтихор аз сиёсати созандаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кӯшиш доранд корҳои сохтмониро бо риояи талаботи сифат ва бехатарӣ дар муҳлати муайян гардида ба анҷом расонанд. рушди устувори иқтисоди миллӣ, тақвияти саноати кунонӣ, ҷалби сармоягузорӣ ва таъсиси ҷойҳои нави корӣ аз самтҳои меҳварии сиёсати давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон маҳсуб меёбанд. ин нуктаҳо дар паёми навбатии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олӣ ҳамчун ҳадафҳои афзалиятнок таъкид гардиданд. мавзӯъро Далери Бозор идома медиҳад. дар паёми навбатии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон дар қатори таҳлили дигар масъалаҳо зикр шуд, ки сарфи назар аз таъсири равандҳои мураккаби ҷаҳонӣ, иқтисоди кишвар дар солҳои охир бо маром рушд ёфта, нишондиҳандаҳои асосии он тамоюли устувор доранд. дар 5 соли охир ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ мунтазам афзоиш ёфта, рушди иқтисодӣ дар сатҳи устувор таъмин гардид. тибқи маълумоти расмӣ, танҳо дар 5 соли охир ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ зиёда аз 1.8 маротиба афзоиш ёфта, суръати миёнаи рушди иқтисодӣ дар сатҳи тақрибан 7% таъмин гардидааст. ин рушди устувор асосан аз ҳисоби соҳаҳои саноат, сохтмон, кишоварзӣ ва хизматрасонӣ ба даст омадааст. дар ин раванд саноатикунонӣ бо суръат ҳамчун ҳадафи стратегии давлат нақши калидӣ дорад. чуноне ки зикр гардид, саноатикунонӣ бояд ба яке аз омилҳои асосии баланд бардоштани иқтидори иқтисодӣ ва таъмини шуғли аҳолӣ табдил ёбад. дар натиҷаи татбиқи ин сиёсати ҳадафманд дар солҳои охир ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ беш аз 2 баробар афзоиш ёфта. ҳиссаи саноат дар сохтори иқтисоди миллӣ ба таври назаррас боло рафтааст. ҳамзамон бо бунёд ва ба истифода додани корхонаҳои нав беш аз 1500 иншооти истеҳсолӣ ба фаъолият оғоз намуданд. воқеан ҳам агар ба омари шаҳри Панҷкент назар афканем, дар 5 соли охир дар микрос шаҳри деҳоти Панҷкент зиёда аз 46 корхонаи саноатӣ мавриди истифода қарор дода шуда, ҳоло дар онҳо зиёда аз 4000 нафар бо ҷои кори доимӣ машғул мебошанд. илова бар ин, дар соли 2026 мо тасмим гирифтем, ки бунёди 10 корхонаи азими саноатиро ба роҳ монем, ки дар онҳо зиёда аз 1000 ҷои кории нав ташкил карда шуда, боз мардум иловатан бо кори доимӣ таъмин карда мешаванд, ки ин ба беҳтар гардидани сатҳи зиндагии аҳолӣ мусоидат менамояд.
یکی از نکته‌های مهم پیام جلب سرمایه‌گذاری داخلی و خارجی میباشد. در این دوره برای صاحبکاران و سرمایه‌گذاران محیط مساعد حقوقی و اقتصادی فراهم آورده شده. تطبیق لایحه‌های کلان ملی ادامه دارد. طبق معلومات رسمی حجم سرمایه‌گذاری به اقتصاد کشور همساله افزایش یافته. تنها در یک سال اخیر به 10 میلیارد سومانی رسیده است. این روند امکان داده است که همساله 10,000 جای نوی کاری تأسیس یافته. سطح شغل اهالی بالا رود. واقعا بنیادی کارخانه‌های صنعتی و این وسیله تأسیس جاهای نوی کاری با زندگی مردم علاوه خصوص ساکنان شهر پنجکین تأثیری مثبت می‌رساند. واقعا اگر ما از آمار 2020 که در شهر پنجکین انعکاسگر است نگاه افکنیم، مزد میانه کارمندان و ساکنان شهر و دیهات پنجکین با 1622 سومانی برابر بود که این نشان داد در سال 2025 با 3238 سومانی راست میاد که این 2 برابر افزایش یافته است که از سیاست عارفانه و عاقلانه پیشوای معظم ملت و آینده درخشان کشورمان درک می‌دهد. در پیام همچنین تاکید شد که نتیجه نهایی سیاست اقتصادی باید به بلند برداشتن سطح زندگی اهالی روانه گردد. در این زمینه درآمد واقعی شهروندان تدریجاً افزایش یافته. سطح کمبیزاتی نسبت به سالهای قبلی به طور نظر است کاهش یافته است. چنانچه در پیام پرزیدنت کشور ذکر گردید، بلند برداشتن سطح زندگی مردم هدف اساسی سیاست اقتصادی دولت می باشد. واقعا پیام پرزیدنت کشور همچون سند مهم راهنما سمت‌های اساسی رشد اقتصاد ملی را معین نمود. تطبیق عملی آن زمینه با اعتماد پیشرفت استوار تاجیکستان و بهبود زندگی شهروندان را فراهم می‌آورد. دلیری بازار، خیام جورزاده، شهر پنجکین، اخبار. در شهر نورак соли бо эълон гардидани соли 2026 соли вусъати бахшидани корҳои ободонию созандагӣ ва тақвияту таҳкими худшиносии миллӣ тадбирҳои бунёдкории вусъат дода мешавад. мувофиқи нақша дар марказ ва деҳоти шаҳр то ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ 197 иншооти таъиноти гуногун мавриди истифода қарор дода мешавад. гузориш дар ин хусус. تدبیرهای آبادانی، تازه‌نمایی شفاتی راه‌ها و گلزارنمایی کوچه و مرکز شهر نورак در سال 2026 سالی وسعت دادن کارهای آبادانی و سازندگی و تقویت و تحکیم خودشناسی و خودآگاهی ملی. در شهر نورак با استقبال از جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی 197 انشاءات گوناگون ساحه به نقشه گرفته شده. از این شمارات تا به امروز 180 انشاءات جشنی بنیاد گردیده مورد استفاده قرار داده شدند. دوام 4 سال اخیر در پرتو هدایت‌های سازنده پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان در دهات و مرکز شهر از حساب همه سرچشمه‌ها 7 انشاءات تعلیمی، 6 بینایی ساحه تندرستی، 2 انشاءات فرهنگی، 7 تالار ورزشی، 17 کارگاه‌های صنعتی و 141 بیناهای بسیار قبطه استقامتی و مرکزهای خدمت رسانی بنیاد گردیدند که برای رشد ساحه‌های اقتصادی و اجتماعی شهر نورآفرانی نورак مساعدت می‌نماید. با بنیاد و مورد افتتاح قرار دادن انشاءات تازه بنیاد گوناگون ساحه 500 جای کاری نو برای ساکنان فراهم آورده شده. همچنین 1200 ساکنان با منزل‌های نوی استقامتی تامین گردیدند. مسئولان و بنیادگذاران شهر با اعلام گردیدن سال 2026 سالی وسعت دادن کارهای آبادانی و سازندگی و تقویت و تحکیم خودشناسی و خودآگاهی ملی رواج کارهای بنیادکاری را در انشاءات دیگر جشنی ادامه داده ایستادند. طبق نقشه گنرالی شهر حالا در 3 بینایی 12 آشیانه، 1 بینایی 15 قبطه دارای مرکز نوی خدمت رسانی، 5 انشاءات 9 آشیانه، 1 بینایی 7 قبطه و 1 بینایی 5 آشیانه با جلب 300 نفر ساختمانچیان تدبیرهای بنیادکاری را ادامه داده ایستادند. همچنین در دهه 90 جماعت دکانی بینای نوی تعلیمی 2 آشیانه و 2 بینای مؤسسه تا مکتبی در منطقه منزلی رقم 3 و در محله لنگر کارهای ساختمانی آغاز گردیده است. مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر، ساختمانچیان در همدستی با صاحبکاران و مردان وطندوست دیار مقصد دارند که انشاءات‌های ساخته شونده را با صفت بلند و در مهلت معین گردیده به اتمام رسانیده جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی را با دستاوردهای نظررس استقبال می‌نمایند. محمد علی عبدالکریم ایوبی محمورات،
نورک اخبار. таъмири муҳаррикҳо, зеристгоҳҳои барқӣ ва пойгоҳҳои обкашӣ барои саривақт таъмин намудани хоҷагидорон бо оби полезӣ мусоидат менамояд. ҳоло баъзе аз таҷҳизоти обу барқрасонӣ пойгоҳҳои обкашии шаҳру ноҳияҳо ки бо сабаби фаъолияти муназзам таъмирталаб гардидаанд, дар базаҳои таъмирии зерсохторҳои агентии беҳдошти замин ва обёрии назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъмир ва ба мавсими кишт омода карда мешаванд. гузориш дар ин хусус. тавре дар паём президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурӣ таъкид намуданд, кишоварзони мамлакат дар шароити номусоидии обу ҳаво аз ҷумла хокборишҳои шадид софдилона заҳмат кашида, бозори истеъмолиро бо маҳсулот таъмин карда истодаанд. Истифодаи оқилонаи обу замин имкон дод ки нишондиҳандаҳои соҳа ба маротиб афзоиш ёбад. гурӯҳи чейлонгарону барқчиёни муассисаи давлатӣ, шабакаҳои барқӣ ва зеристгоҳҳои агентии беҳдошти замин ва обёрии назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъмири муҳаррикҳо, зеристгоҳҳои барқӣ, трансформаторҳо, хатҳо ва таҷҳизоти барқиро ба роҳ монда, бо анҷом додани корҳои таъмирӣ иншоотҳои соҳавиро ба мавсим омода мекунанд. ба ҳолати 7 январи соли ҷорӣ зиёда аз 50% корҳо анҷом ёфта, иҷроиши боқимонда то мавсими обёрӣ пурра ба итмом расонида мешавад. дар мувозинаи идораи 143 адад зеристгоҳҳои барқӣ 35 110 06 ва 04 қарор доранд. дар ин ҷо корҳои таъмирӣ ба роҳ монда шудааст дар асоси нақшишорбиниҳои тирамоҳ зимистона ва он таҷҳизотҳои барқӣ трансформаторе ки дар шаҳру ноҳияҳо фаъолият мекунанд ва аз фаъолият боз монданд, яъне корношоя ва баъзи таъмири ворид карда шуда. дар ин ҷо корҳои таъмирӣ пурра гузаронда, корҳои санҷишӣ гузаронда мешавад ва пас он ба зеристгоҳҳои барқӣ бурда насб карда мешавад. муассисаи давлатии таъмир ва нигоҳдории пойгоҳҳои обкашии агентии беҳдошти замин ва обёрии назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бошад, баҳри таъмир ва барқарор намудани таҷҳизоти механикӣ корҳоро тақвият дода, пойгоҳҳои обкаширо ба мавсими нави кишт омода мекунанд. феъран корҳои таъмириро дар базаҳои соҳавӣ ба роҳ мондаанд. таъмири асосии рехтаҳои чӯянӣ, чархҳои корӣ, тирҳои чархҳои корӣ ва таъмин бо рангу маводи изолятсионӣ аз зумраи корҳое мебошанд ки кори пойгоҳҳои обкаширо ҷонок менамоянд. он чархҳои корӣ, он муҳаррикҳои барқӣ ва ба баъзи таъмиргоҳи мазкур ворид карда мешаванд ва дар таъмиргоҳ аз ҷониби мутахассисони соҳа онҳо чархҳои корӣ иваз карда мешаванд ва ба ҳамон мутобиқ ба ҳамон меъёрҳои муқаррарӣ ворид карда мешавад. чунки дар ҳолати ба кор андохтани дастгоҳҳои обкашӣ дар минтақаҳои иваз карда мешаванд. бинандагони азиз, дар ҳамин ҷо барномаи иттилоъоти ахбор ба поён мерасад. хайр, сар баланду хонобод бимонед.